ассалому алайкум тамошобинони гироми қадр, хуш омадед ба шабакаи Садои умед. Бо шумо ҳастем Садои умед. Имрӯз баҳри шумо як навори хеле ҷолиберо пешниҳод кардани ҳастем. Инҷора ки шумо бибинед, деҳае ҳаст дар шаҳри Ваҳдат, деҳоти Симиганҷ, деҳаи Юмс ном дорад. Як бори дигар ба ҳаминҷо ба навор омада будем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, дӯстон ва ҳаводорони шабакаи Садои умед. Имрӯз хостем баҳри тамоми мухлисои худмон, подписчикои худмон якчанд муъҷизаҳоеро нишон медиҳем ки иншоаллоҳ дар ҳайрат хоҳед бud. Чаро мо ба ин либосҳо ба навор гирифта истодаем? Дӯстони азиз, мо инҷо барои филм сиёнка кардан омадаги ҳастем. Ба филм да ҳамин либосо бояд сиёнка мекардем. Аз ҳамин сабаб мо хостем баҳри шумо маълумот бидиҳем ки ин деҳа дар куҷо аст ва ин деҳа чӣ гуна деҳа аст, чӣ таърихиҳо дорад, ҳамагиашро хоҳед фаҳмид. 5 моҳ пеш ба инҷо ба навор омада будем, як-ду чизҳои таърихиашро ба шумо пешниҳод карда будем. Дӯстони азиз, алҳол боз давом дорад ки ин чӣ гуна таърихиҳо дорад. Дар инҷо қалъае ҳаст ки аз даври Искандери Македонӣ мондаги аст. 356 соли пеш аз мелод аст ки аз ҳамон сол ин қалъа истодаги аст. алҳол шумо ҳамин наворро дидесин. узри зиёд ки ба тори қалъа баромада натавонистем. Дар тори қалъа намедонам касе ки хона кардааст. ин қалъа хеле таърихи зиёде дорад ва ин деҳа хеле деҳаи қадим аст. Дӯстони азиз, дар ин деҳа беғайр аз оне ки таърихиҳо дорад, бисёр чизҳои зебогиҳое дорад ки барои филму барои ба наворгирии манзараҳои зебо дорад. Ва дӯстони азиз, дар ин ҷо свет нест. Свет надоранд, аз давлат свет гирифтагӣ нестанд. хушон гес кардагӣ ҳастанд, як геси хурдака ки дар ин ҷо наметавонам зиёда аз 30 нафар 30 оила ҳаст. ҳамон гес ба инҳо свет метиҳад. ва дар ин ҷо як чизи дигар ҳам ҳаст. Дӯстони азиз, ба шумо гуфта будем ки як санги арусе ҳаст ки як санг арус аст, инсон аст, аммо санг шудааст. узри зиёд ба он ҷо баромада натавонистем. ҳаво хеле абрнок, дар кӯҳ ҳастай, борон мумкин борад, борида истодааст алҳол. аз ҳамин сабаб ба он ҷо рафта наметавонем. вақтмон шуд, иншоаллоҳ ягон рӯзи дигар боз ба он ҷо ҳам меравем. баъд бародарони азиз, дар ин ҷо хоҳиши бисёре аз бародарон буд ки ман ин деҳаро баҳри мардум пешниҳод кунам, дар куҷо аст ва чӣ хел ин деҳа мебиёӣ ва ин деҳа номаш чист, ҳама инҳоро баҳри шумо пешниҳод карда истодаем. номаш Юмс аст ва дар ин ҷо як чашмае ҳаст. як бори дигар ҳам ба шумо нишон дода будам ки дар ин чашма бисёр оби гарм аст. зимистон ва тобистон об ҳамеша гарм аст. хушро инсонҳо омада дар рӯзои намедонам душанбе сешанбе чоршанбе кадом рӯзе ки хоҳанд омада дар ин ҷо оббозӣ мекунанд ва мегӯянд ки барои бисёре аз касалиҳо даво будааст. аз ҳамин обам истифода мебаранд. яъне ки аз об бой астай. ин деҳа беҳад аз об бой астай ва беҳад об соф астай. об яъне ки ба гуфти тоҷико ки деҳқонӣ астай, бисёр овои шифобахшу ва бисёр овои бомаззаву болаззате дорад ки бисёри обош дар зимистон хеле гармак аст ва дар тобистон ин оборо хӯрдан шуда даҳанат ях мекунад. мегӯед ки аз халаделне гирифтагӣ ҳастӣ. бо дар тобистон метавонед ки як ҷо инҷо биёен, ягон тамошо биёен, саёҳат биёен. иншоаллоҳ ки беҳтарин обо аст ва беҳтарин манзараҳо иншоаллоҳ ки дар фасли баҳору ва тобистон дорад. азиз, ин ҳамон обе ки гуфтанд. ва дар ин ҷо як чилхонаҳое гуфта будем, гузаштем. аз ин ҷо даромада мешавад аз Симиганҷи Ваҳдат. намедонам зиёда аз 10 километр аст, 15 километр аст. аз он ҷо баромада мешавад. баъзе ҳамин мусафедҳои ҳамин деҳа қисса мекунанд ки ин 40 қорибача дар вақти пеш дар мемонанд, дар вақти ҷанго буд. гурехта меоянд ба баъзе ривоятҳо ки ҳамин кӯҳ шикоф мешавад. баъзе ривоятҳое ки аз ҳамин деҳа мусафедҳояшон қисса мекунем. дурини хонаро нишонтон медиҳем ки чӣ гуна аст. дӯстони азиз, ин ҷо хеле боваз кунен даҳшатнок астай ва мисли меги ягон хона, ягон ҷондор астай. одам метарсад омаданишда. ҳамута ҳуй буд, иҷа полни ҳуй буд ва осоҳиста маҳкам шуд. то ду хонаша ҳуя ҳамки ту ҷоша рафта меша. усуш ба чӣ қадр дуромадагӣ аст. аз сабабе ки ҳамин кӯҳ ки вазм хӯрдан гирифти, иҷа маҳкам шуд. даври пешда иҷа ҳуй буд ва ин ҷо як об, яъне ки тобистон зимистон мечака дар 3-4 точка. ин ҳам точкаҳо об мечака. ина якта, ина дута. ин ҳам точкаҳои ҳамин кӯҳ я ҳаёт ҳамин об чакидан мегирад. ба замин дӯстони азиз, дар ин деҳа
обҳое ҳаст ки бисёр обҳои ширин ва соф аст. бениҳоят обҳои зиёде ҳаст ки дар дигар ҷойҳо ин обҳоро дида намешавад. Агар шумо хоҳед ки ба ин ҷо тамошо биёед, шаҳри ваҳдат, бозори хайр вокзал аст. Дар он ҷо мошинои чорбоғда шишта ба Юмс меоед. Вақте ки дар Юмс расидед, мегӯед ки Юмси боло дар куҷо аст. Ба шумо нишон медиҳанд ки ин дар куҷо аст. ҳозир ман боз ба навор мегирам, шумо тамошо кинед чӣ қадар ҷои зебо ҳаст. мо барои ҳамин барои филм омадагиам инҷо. Алҳамдулилло мо дар Тоҷикистон ҳастем ва баҳри шумо ҳамин гуна филмҳоро ба навор мегирем. Боз ҳам узури зиёд мехоҳем барои ин либосҳоямон ки ба навор гирифта истодем, ҳамамон ғажд аст. барои он ки мо инҷо дар кинои ужастӣ гирифта будем, ҳамаи мо бояд ки ғажд мешуд. худмона ҷарм кардаги ҳастем. як коре кардаги ҳастем ки дар канали асрори азал, ссилка дар таги ҳамин видео ҳаст. шумо даромада он филмро тамошо кунед. иншааллоҳ ки ба шумо писанд хоҳад омад. агар ба шумо хоҳиши шумо бошад ки мо ба кадом деҳа рафта таърихиҳоша рӯ бизанем, дар комментари ҳамин видео нависем ки мо кадом деҳа равем, кадом шаҳр равем, ҳамон таърихҳои ҳамон деҳаро мо ҳамаша баҳри шумо пешниҳод кунем ки Тоҷикистони мо чӣ гуна таърихиҳо дорад. Тоҷикистони мо, бовар кунед дӯстони азиз, шумо фақат зиёда аз 2% шадидагӣ нестен. агар ҳамаи ин Тоҷикистонро агар ба навор гирифта баҳри шумо пешниҳод кунанд, ин хел зебогӣ дар дигар ҷойҳо нест. чунон зебогӣ ва чунон таърихиҳое дорад ки тоҷики худмон бехабар аст. аз дигар дунё, аз дигар шаҳрҳо, аз дигар миллатҳо Тоҷикистони моро медонанд ки Тоҷикистони мо чӣ гуна аст, чӣ қадар таърихиҳо дорад, чӣ қадар бузургиҳое аз Тоҷикистони мо гузаштааст. бародарони азиз, ин ҳамин ҳамон деҳае ҳаст ки мо дар ҳамон деҳа қарор дорем. дар ин ҷо масҷид аст. ана ҳаминаш масҷид ҳаст. ҳозир ман ба шумо қалъаро нишон медиҳам, дар тораш кадоми инсоне хона кардааст. мо ҳам намедонем ки ки аст дар ин ҷо хона кардааст. аммо ин қалъа бисёр таърихи кӯҳан дорад. аз даври Искандари Македонӣ мондагӣ аст ки зиёда аз чанд аср гузаштааст. ана ҳамин хонае ки сурхе ки мебинед дӯстон, ана ҳамин хона аст. қалъа ана ҳамин ҷо аст. мардуми ин деҳа дар ин ҷо гандум, ҷав ва бисёре зиғер, мисол бисёр чизҳое ки дар ин ҷо ҷуфт мекарданд, дар ин ҷо партофта бо буқа бигем, яъне ки гобҳо то онро сум кардаву аз он ҷо мегирифтанд ҳамон чизҳоро. ин қалъа хеле кӯҳан дорад, аммо ман намедонам ки чаро дар тори ин қалъаи таърихи кӯҳан дорад, дар тори ин хона кардаастанд. ман дар ҳаминаш дар ҳайрат афтодам дӯстон. хай боз намедонам. ҳозир ман ба шумо гесашро нишон медиҳам ки ин гес дар куҷо ҳаст. дида истодаед дӯстони азиз, як турбае тофта истодааст дар ин ҷо. ана ҳамин турба гес аст. геси хурдакак аст. дар ин ҷо бигем пилта ва ҳутик мегӯем, аммо хел чизҳо монда намешавад дар ин қувваи свет. танҳо телевизор, DVD тамошо карда мешавад ва телефонҳоро заряд монда мешавад. танҳо ҳамин қадар аст. ин деҳа бениҳоят зебо деҳа аст дӯстон. беҳад деҳаи зебост ва беҳад дар ҷои зебо аст. наздики кӯҳсор аст. деҳаи гарм аст. обҳои ки шумо мебинед бисёр обҳои ширин дорад. беҳад хай бигем зебо аст. ба таърифа ҳастай дӯстон. дӯстони азиз, мушкили ин деҳа дар чӣ аст? дар як чиз мушкилӣ доранд. свет аз давлат надоранд, як намедонам. дуввум, дар ин ҷо мактаб нест. дар ин ҷо мактаб нестай. аз ин ҷо зиёда аз 4-5 километр кӯдакҳои ҳамин ҷо бар мактаби мо меравад. мо дар поёни ду деҳа аз ин поёнтар деҳаи мо ҳастай. дар он ҷо рафта мактаб мегузоранд. мардуми ҳамин деҳа хоҳиш карданд ки агар мо ба навор бигирем, гап занем ки як дастгирӣ кунанду бигем як бунгои тиббӣ намерасад. як ҷое ки ягон таш бемор мешавад, аз ин ҷо то беморхона рафтан зиёда аз 20 километр раҳ аст. хеле дер мешавад. дар ҳамин ҷо агар якте дигар ҳам мекарданд бисёр хуб мешавад. мардум хоҳиш карданд ва беҳтарин ватан даем дӯстон. ҳамеша дуогӯ бошен. беҳтарин манзараҳода ҳастем. беҳтарин деҳаҳое дорем. беҳтарин бовар кунед таърихҳое дар мо ҳаст. дар дигар давлатҳо ин таърихиҳо нест. чунона мебинед дӯстони азиз, дар ин ҷойҳо гобҳо аст шарида истоданд. аз алафу аз ин чизҳо беҳад бой аст ин деҳа. санге ки гуфтем пуштан ҳамин тепае ки шумо дида истодаед, дар паси ҳамин деҳа тепа аст. зиёда аз 2 километр дигар боло мебароем. мо рафтанда меравем ки аммо камтар ҳаво, шумо дида истодаед ки ҳаво чӣ гуна аст. мумкин ки борон
سخت بزند. روز از ان شاء الله ما سنگ رفته برای شما پیشنهاد میکنیم.